Ман танҳо аз паси ҷанговар мешавам. Кори дигаронро шумо ҳал мекунед. Ту ба мошини Камоли Сиёҳ бомба мегузорӣ. Бо дӯст доштааш як ҷоя мемурад. Ту аз паси комиссар Унал шуда корашро тамом мекунӣ. Ту дафтари муаззинро маҳкам мекунӣ. Ӯро бо дӯст доштааш ба он дунё мефиристӣ. Ту боши дӯст доштаи Келасро гирифта ба анбор меорӣ. Ҷанговар барои кӯмаки калта Келас ки ояд худаш ба дом меафтад. Пагоҳ ҳамашон мемурад. Бароед. Хуб. О, падарҷон. Чӣ кор мекунӣ, нохалаф? Нишастам, падар. Кани дастамро бӯса кун, зудтар. Дасти туро ҳам бисёриҳо бӯса кунанд. Идҳои зиёдеро бинӣ, иншоаллоҳ. Кани инҳоро бигир. Идонат аст. Ширинӣ мегирӣ? Э, падар, чӣ хел ид? Бетарбия! Ту аз дунё хабар надорӣ. Бин, моҳро дидам. Ид расидааст. Оҳ, султонам. Ҷонам. Идатон муборак шавад, султонам. Бифармоед, шинед. Иди шумо ҳам муборак бошад, Азмиҷон. Идҳои бисёреро бо ҳам бибинем, иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ. Писарам, кани хез, дасти модаратро бӯса кун. Вай, хонум Тулин, аҳамият надиҳед. Барои падарам ид барвақттар омадааст. Тоқат кунед, ҳа? Идатон муборак бошад, хонум Тулин. Иди ту ҳам муборак бошад, писарам. Писарам, ба модарат ширинӣ ва гулоб дароз кун. Ҳаре, зуд бош. Албатта, падарҷон, ҳозир. Ай, Азмиҷон, асабӣ нашав, ором. Ин бача худаш мекунад. Инҷа чӣ гап аст, а? Бигир, падарҷон. Ба модарат. Марҳамат, хонум. Аввал ба модарат. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Ширинӣ ҳам гирам. Марҳамат. Ташаккур, писарам. Дасти падаратро бӯса кун. Биё, духтарам. Ба чӣ хотир чӣ гап шудааст? Охир, Мелисҷон, вай, падарам ид. Кадом ид? Шумо девона шудед магар? Мелисҷон, барои ҷаноби Азмӣ ид барвақттар омадааст. Кани дасташро бибӯс. Биё. Кани, духтарам, мунтазирам. Кани, бибӯс, бибӯс. Биё. Дасти туро ҳам бисёриҳо бӯсанд. Идҳои зиёдеро бинӣ. Кани бигир, ин идонаи ту аст. Ширинӣ мехарӣ. Майда карда масраф кун. Мелисҷон? Намехоҳам. Бояд пештар дароз мекардӣ. Майлаш, падар. Нохалаф. О, сохтакор. Кани дастамро бибӯс. Дар рӯзи ид душманон дӯст мешаванд. Дастамро бӯс. Баъдан ҳамашро ҳал мекунем. Кани бӯса кун. Чӣ гап аст? Эй, бародар, аҳамият надиҳ. Барои падарам иди қурбон каме барвақттар омадааст. Албатта, охир ӯ девона аст ку ид меояд. Идатон муборак бошад, амаки Азмиҷон. Раҳмат, раҳмат, писарам. Иди ту ҳам муборак бошад. دستت را هم بسیاری ها بوسند. اینا بگیر، این گردکی تو است. شیرینی میخری. بله بله رحمت کلام. کنی زارا جان تو هم رو عید گردکت را بگیر، دست عمک عزمی را بوسه کن، عید را مبارک باد بگو. چی خیلی عیده؟ زارا یا دخترم یا دستم را بوسه کن، منتظرم نکن. مبارک باشد دخترم. کنی بگیر، این عید گردکی تو است. شیرینی میخری، نشود سخیش میخری. خدا راضی باشد. ولی وی نیست کاغذیش؟ مثل جوگی نشم دخترم. تشکر، عیدتان مبارک باشد. بیا قربانی را کشته خلطه کرده به فقیر و فقرا روانه کنیم. رفتیم پسرم. چی خیل قربانی پدر؟ ای وای دیوانه، رمضان را گذشت اکنون به عید قربان آمد. البته تو از کجا میدانی آخر؟ دیوانه ای ساخته کار. در عید قربان قربانی ذبح میکنند. خیر، من با اجازت شما با بیمارخانه میروم. شوکت را بینم از کام برآمده است یا نه، زیارتش کنم. خیر، روزتان بخیر. من هم میروم جانم. البته البته ما میرویم. عیدتان مبارک. عید شما هم مبارک. عید شما هم مبارک. مبارک باشد. خیر. بیا رفته گوسفند را کشیم. اگر نایی نیا، من خودم تنها آن حیوان را میکشم. یا خدایا، خواهی بیا نخواهی نیا. عزمی جان تو با کجا میروی؟ عزمی جان با کجا؟ خوبی همین خیلی نه؟ هیچ چیز نشده است. خوبم خوبم، مشکلی نیست. وای برای تو میوگی پوست کنم، با تو ویتامین لازم است. روزه ملیس چه خیلی میوگی ها؟ چی میدونم. وای فکر کردم بیمار هستی، روزه نگرفته ای. عزیزم مگر با هم در سحر خوراک نخستیم؟ ولی برایم پرستاریت خوش اومد. با خدا اگر میدونستم که اینقدر در فکری من هستی خودم را پورا پورا میکردم، باور کن. از تو را کشته به فقیر و فقرا تقسیم میکنم. ثواب میگیریم، فهمیدی؟ تو به تردگی نکن، ثواب میگیریم. کنی این طرف بیا. ملی ملی کمال بیایید، از می گوسفند را میکشد. زود باشید، زودتر. ای حالا همیشه هستند، بیایید. داد کدوم گوسفند؟ ای عزمی جان، عزمی جان لطفا نیستید نکنید، خواهش میکنم. تو هم ثواب میگیری. کنی آرامیست، آرامیست، آرام میگویم. آخر او از راستی گوسفند خریده است. کنی ای زودترم خواب کنی یا خدایا. پدر جان تو چی کار میکنی ها؟ چیکار میکنم؟ امروز روز عید است آخر، باید قربانی کنیم. پدر جان قربان نشوم، تو عیدها رو عوض کرده ای. تو کدام این رو میگویی؟ خاموش نخف، تو از من خوبتر میدانی یا خدایا. عید قربان است، عید است، این را باید کشم. بیشتر نگو، بیا کمک کن. پایش را بیدار. ایست نگوریز، با کجا میگوریزی؟ عزمی عزمی. مادر تو باوری داری که با این آدم خانه‌دار میشوی؟ البته. چی میشود در یک سال 2-3 بار عید شود؟ خدایا کاش که هر روز عید میشد. مادر در حقیقت تو هم دیوانه شده ای، تو هم عقلت را خورده ای. ملیس خاموش خاموش. عزمی جان. دستگیرت میکنم، باید تو را کشم آخر. و کجا میگریزی؟ ایست ایست آخر حیوان ایست. Салом ҷаноби духтур. Рафиқам аз кома баромадааст. Ӯро дида метавонам? Метавонед бинед, вале ӯро бисёр нороҳат накунед. Худо шифо диҳад. Бифармоед. Раҳмат. Ман туро мекушам. Ман туро мекушам. Чикор мекунӣ? Ё Худоё! Худоё! Бахшиш ҷонам. Истед охир, чикор мекунед? Келас ҷон, ёрдамам кун. Мекушам ӯро. Бонуямро гирифт аз ман. Ин падар лаънати хар чандин бор маро фиреб додааст. Мекушам ӯро. Истед охир, мемурад. Раҳояш кунед. Раҳояш кунед. Сеҳри насронӣ гуфта чиро нишондӣ ба ман? Чӣ нишондӣ? Мекушед ин одамро. Ҳар дуятонро аждаҳо пора кард, ҳеҷ кор карда натавонистед. Қуввататон ба ин бечора мерасад, а? Ӯ ҳайвони бешараф агар ба дастам афтад, он шамшерро ба занам. Бетарбия каме бо одобона гап зан, дар наздамон зан аст. Ин кор лозим нест. Аждаҳо аст ки аст, ман ӯро бо мошин як задам ба боло парид. Баъдан унал ӯро халта карда кушту рафт. Мурда рафт. Чӣ? Аждаҳор мурд? Охир ӯро ман куштанӣ будам. Интиқоми намик ва шарафро бояд мегирифтам. Ӯро бояд ман мекуштам. Айрӯи қонуни Нютон бояд ки ман вая мекуштам. Лекин дар дасти ман ки ҳечи набуд, ӯ шамшер дошт, маро кушт. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Падар, ту дар куҷо ҳастӣ? Дар кулли беморхона туро кофтам. Ту чӣ кор мекунӣ инҷо? Хостам сайру гашт кунам, духтарам. Аждаҳори сурх инҳоро ҳам ярадор кардааст. Гуфтам як зиёраташон кунам. Худо ба ҳамаатон шифо диҳад. Раҳмат, духтар. Спасибо. Рафтем, падар, ба хона меравем. Меравем, духтарам, меравем. Ба хонаи ту не, ба хонаи ман меравем. Ин хел мешавад магар, духтарам? Эътироз намехоҳам, падар, ба хонаи ман меравем. То боздид, ҷонам. Хайр. Акай Канон, акай Шавкат, такроран Худо шифо диҳад. Худо шуморо ба мо бахшид. Худоро шукри зиёд. Дар амони Худо бошед, то боздид. Давай, Ҳиҷрӣ, даст раҳмат, Ҳиҷрӣ, Худо розӣ бошад. Дар ҳаққи мо дуо кун. Гап нест, ака. Ё Худоё. Ба Худо сайру гашт фоида дорад, ҳавои тоза мегирем. Ҳоло то ифтор вақти зиёд аст. Ҳамин хел аст. Хуб шуд ки ба берун баромадаем. Мелис, пиёда равем чӣ? Сафсата нагӯ, бо ин ҳолат чӣ хел меравем? Ҳеҷ гап нест, ба ман фоида дорад. Биё пиёда равем. Хуб, меравем, агар ки хоҳӣ. Эй санам, ту падаратро чӣ хел нигоҳубин мекунӣ? Чаро ин хел мекунӣ? Чӣ гуфтан мехоҳӣ, Ҳиҷрӣ? Падарамро нигоҳ карда наметавонам? Не, метавонӣ, метавонӣ. Охир дар хонаи худаш хубтар нигоҳубинаш мекардам. Боз ин дуруст мегӯяд, духтарам. Маро дар хонаам хубтар нигоҳубин мекунам. Намехоҳам ки дарди сари ту бошам. Не, падар, туро ман нигоҳубин мекунам. Бе ин ҳам Ҳиҷрӣ инро гуфтанӣ намехост. Мехоҳад ишора кунад ки ман ноуҳдабаро ҳастам. Ноуҳдабаро? Чӣ алоқа дорад? Дурӯғ аст? Ту ва хоҳарат ҳамеша маро ноуҳдабаро аст намегуфтед магар? Ба Худо гуноҳамро мегирӣ. Нигоҳ кун, ҳоло ҳам инкор мекунад. Чаро духтарамро ноуҳдабаро мегӯӣ? Не, ман ин хел гӯям, ҷаноби Қодир мефаҳмонам. Аз падарам мепурсем набошад. Духтараш ҳастам, ӯ маро аз ҳама хуб мешиносад. Ба фикрат ман духтари ноуҳдабаро ҳастам? Не, духтарам, чӣ алоқа дорад? Ин гап аз куҷо баромад? Бин, шунидӣ магар? Падарам ноуҳдабаро нест мегӯяд. Барои ноуҳдабаро гуфтан зуд бахшиш бипурсӣ, Ҷирӣ. Чаро бахшиш мепурсидам? Зуд аз духтарам бахшиш пурс, вагарна аҳволат бад мешавад. Падар, ором бош, мо мушкилии худро суҳбат карда ҳал мекунем. Лозим ба зӯроварӣ нест. Ҳамин хел нест, Ҳиҷриҷон? Мунтазир ҳастам, ҷонам. Чӣ Чиро мунтазирӣ? Мунтазири узр пурсиданат. Не, намепурсам. Мепурсӣ. Намепурсам. Маро ноуҳдабаро гуфтӣ ва узр мепурсӣ. Нагуфтам ва намепурсам. Кофист, кофист. Асабамро хароб кардед. Эй муаззин, бахшиш пурс мегӯям, бо ҳамин мавзӯъ тамом. Не, ҷаноби Қодир, намепурсам. Чаро намепурсӣ, а? Охир санам, лутфан биё воҳима накун. Ман воҳима дорам? Бале, ту воҳима дорӣ. Яъне ҳам ноуҳдабаро ва ҳам воҳима шудам, хел не? Санам, биё дигар ҷанҷол намекунем, ҷонам, а? Албатта ки ба фоидаат нест, ҳамин хел не? Чӣ ба фоидаи ман набудааст? Э, бас кунед ҷанҷолҳоятонро, ҳозир ман аз ин ароба чапа мешавам. Бас кунед. Ҳамеша ҳамин хел мекунӣ, Ҳиҷрӣ. Маҷбур шавӣ ҳамин хел мекунӣ, а? Узр пурс, мавзӯъро маҳкам кунем. Не, намепурсам. Мепурсӣ. Намепурсам. Наҷот! Духтарам! Падарат ҷар шуда рафт, санам. Ба куҷо меравад падарам? Ана бин. Падар? Ҳиҷрӣ, дав падарамро бидор. Духтарам! Э, санам, кори кардаатро дидӣ? Падар, ист, натарс, омада истодам. Натарсе, ҷаноби Қодир, расидам. Ёрӣ диҳед! Ёрӣ диҳед! Падар! Кӯмакам кунед! Падар, ист, натарс, омадам, падар. Ҷаноби Қодир, бо диққат бошед. Падар! Падар, Ҳиҷрӣ, Ҳиҷрӣ, кӯмак кун, падар. ҳамин хабари канони девона ва шавкатро шунидам, бисёр хушҳол шудам ман. Худо нахоҳад, ҳеҷ кас намемирад, акаи Ҷавҳар. Падар! Ин чӣ гап аст? Ман ҳам нафаҳмидам, акаи Ҷавҳар. Падар! Акаи Ҷавҳар, ӯро бидоред, бидоред. Имдод! Ёрӣ диҳед! Ҳиҷрӣ, Ҳиҷрӣ, бидав, падарам рафт. Давида истодам, санам, падарат зуд меравад, ай. Кӯмакам кунед! Падарам афтид. Бисёр бад шуда, ваҳ ваҳ. Бидав, Ҳиҷрӣ, бидав. Санам, ман нигоҳ карда наметавонам. Имкон надорад. Офтоб чашмамро зад, намебинам ба худо. Ҳиҷрӣ, ба чӣ ҳол овардӣ падарамро, а? Ба ин ҳолатамо нигоҳ кун. Э, санам, ман чӣ кор кардам? Худат раҳо кардӣ падаратро. Як лаҳза, ҷаноби Қодир, поятонро пӯён кунам. Бисмиллоҳ. Аробашаро бидор, ӯро биёр, ин тараф биёр, санам. Духтарам, маро ба хонаам бар. Не, падар, ман туро нигоҳубин мекунам. Маро ба хонаам бар, мегӯям, духтарам. Гуфтам ку, падар, намешавад. Кани ҷуздонамро бигир. Ваҳ ваҳ, ба ин бечора, ба худо дилам сӯхт. Рафтем. Э, санам, раҳо кун, як тарафист, як тарафист. Ҷаноби Қодир, сахт бидоред. Бисмиллоҳ. Омода ҳастед, меравем. Ин аробача тез намераваду вале. Э, ҷаноби Қодир. Ба ин нигоҳ кунед, зебоча аст, мекушад. Модараш духтари зебо таваллуд кардааст. Вай, Мелисҷон, ту рафтан гир, ман зуд меоям. Ту чӣ гуфта истодаӣ, а? Ҳеҷ чиз нагуфтем. Ту пурсидаӣ ку. Агар хоҳӣ бо хонум мо сайру гашт кунем. Бародар, ҳозир гӯшҳоятро бурида бо як поят овезонат мекунам. Вой, мана кун, ту киро меовезӣ, а? Чӣ кор карда истодам ман, а? Ҳоло як ҳафта нашудааст. Агар ҳозир ман инҳоро бизанам, Мелис дигар ба ман имкон намедиҳад. Ла ҳавла ва ла қувва. Чӣ гап шуд? Тарсидӣ? Бародар, ту духтарро раҳо кун, ба беморхона рав. Мо бо духтар сару кор мегирем. Биё равем, ин аблаҳҳо арзиши инро надоранд. Ба ту боварам намеояд, э? Вай аблаҳон дар назди ту маро гап медиҳанд, ту бошӣ ҳеҷ коре намекунӣ. Ту магар шарт нагузошта будӣ, ки агар ман ҷанг кунам, ба ман имкон намедиҳӣ? Ту ҳоло ҳам гап мезанӣ, а? Ба ман гапҳои бад заданд, ту бошӣ ҳеҷ коре намекунӣ. Рав ҷазояшонро бидеҳ. Гӯш кун, рафтам мезанаму баъдан боз нагӯӣ, ки ба ту имкон намедиҳам. Ҳоло ҳам гап зада истодая? Рав ҷазояшонро бидеҳ. Ана ҳамин хел иҷозатам деҳ. Бин ҳам ман доғи ҳамин кор ҳастам. Беадаб аст, ба худо ки беадаб аст. Бачаҳо, иҷозат дода шуд. Ҷазоятон бисёр вазнин шудааст. Биёед акнун ҳисобро баробар мекунем. Ту чӣ гуфта истодаӣ? Мегӯям, ки камтар пас ба беморхона меравед. 6 моҳ он ҷо мехобед. Ин кӯдакро бинед, дар назди духтар воима дорад, ки моро мезанад. Бародар, аз оне ки бо ман меҷангӣ, кош бо туфангча сару кор мегирифтӣ. Ҳатто бо ҳамин ҳол ҳам ҳамаро мешиканам. Оҳе, ором шудам. Ба худо хеле вақт буд, ки адаби касеро надода будам. Чӣ кор кардӣ? Онҳоро ягон беморхона қабул намекунад. Бизан гуфтӣ, задам охир. Бизан гуфтам, вале то ин дараҷа не. Охир онҳоро куштӣ. Ту чӣ хел одами бефикр ҳастӣ, а? Хай, чӣ кор кунам? Чӣ донам, дасти вазнин дорам. Касе мушт хӯрад, бояд 6 моҳ дар беморхона хоб кунад. Ҳозир ба ту дасти вазнинро нишон медиҳам. Биё рафтем. Гӯш кун, як бори дигар ҷанг кунӣ, дигар ба ту имконият намедиҳам. Оҳ, худои ман, ин чӣ ранҷ аст, ки ман аз ин духтар мебинам. Ҷонам, биё рафта рӯзи тӯямонро муайян кунем. Рафтем. Зиё, ту боз чӣ ҷиноят кардӣ? Не, чаро ин хел мегӯӣ? Ба хайр аст? Ин хел бошад, чаро язнам омадааст? Чӣ медонам, аз худаш мепурсем. Ба хайр аст, Унал, шумо чаро омадед? Ба ту чия? Ба ту ҳисобот диҳам. Барои зиёрати Канъони девона ва Шавкат омадем. Яъне ту дигар Зиёро дастгир намекунӣ, аз пасаш нестӣ, ягон мушкилӣ нест, ҳамин хел не? Не, то вақте ки дар дастам ягон далели қонунӣ нест, ба ӯ даст намерасонам. Ин хел бошад, барои хонадоршавиямон монеа нест. Не, нею, ту ба ин бовар накун. Ҳар лаҳза метавонад, ки ягон ҷиноят кунад. Шумо ҷанобон барои зиёрати бемор равед, мо ҳам оҳиста оҳиста мегурезем. Даҳанат гиз майда майда гирехтан гир. Ту ором наместӣ. Хайр. Сардорам, мегӯям, ки айни ҳол аз пушти калтакелас нестем. Рафта аризаи ба нафақа баромадамонро нависем, дигар да каса мерем, дар лайв бар мешинем семечка хӯрда. Ту дуруст мегӯӣ, Левент. Дилгир шудам аз дасти ин калтакеласи бадбахт. Умрамро хӯрдем бешараф. Биё беморҳоро зиёрат мекунему баъдан ба амният рафта аризамонро менависем. Буҷиқи пеш медро. Ту аз паси духтар шав, ман Уналро ҳал мекунам. Майлаш. Падарҷон, барои ту шӯрбо пухтам. Шиками гурусна дору хӯрда мумкин нест. Раҳмат, духтарам. Кани бихӯр. Оҳ, сӯхтам, сӯхтам. Чӣ шуд, падар? Бисёр гарм аст, сӯзондӣ. Воҳима накун, падар. Он қадар гарм ҳам набудааст ку. Духтарам, духтарам, ту магар рӯзадор набудӣ? Эй вой, фаромӯш кардам. Сӯхтам. Падар? Сӯхтам. Падар, ист, падарҷон, як дақиқа, падар. Наҷотам диҳ, сӯхтам. Як дақиқа, падар, ист. Наҷотам диҳ. Наҷотам диҳ. Чӣ гап шуда? Сӯхтам. Сӯхтам, наҷотам диҳ. Санам, санам. Сӯхтам. Наҷотам деҳ. Сӯхтам. Ҷаноби Қодир? Санам! Наҷотам деҳ, ҳиҷрӣ. Ноуҳдабаро шуморо ҳам сӯзонданд. Як сӯ истед, ҳозир ҳамаш нағз мешуд. Чӣ шуд, падар? Ё худои меҳрубон, мана. Муаззин, кӯмакам кун, кӯмакам кун. Зудтар. Ё худоё, бо диққат бошед. Қодир, бо диққат бошед, Санам. Тамом ист, ба ҳеҷ чиз даст нарасонед, илтимос. Ором дар ҷоят ист. Бахшиши бисёр, падар. Духтарам, ту нияти куштани маро дорӣ? Маъзарат мехоҳам, падар. Охир ман чӣ донам? Духтари ман хеле ноуҳдабаро набуд ку? Ту ҳам гуфтӣ, падар? Э, Муаззин, ё ин ки ту духтари маро ҳамин хел ноуҳдабаро кардӣ, ҳа? Боз гунаҳгор ман шудам, яъне. Зуд ягон ёрии таҷилиро чех занед. Оҳ, падаре, оҳ, падар. Санам, як лаҳза ба берун мебароӣ? Биё. Биё. Биёед. Аждаҳори сурх маро кушта натавонист, ин духтар мекушад. Дар ҳол аз инҷо гурехтан лозим. Бифармоед, бобои Қодир. Дар куҷо ҳастед? Дар ҳамин наздикием, бобои Қодир. Зуд биёед, зуд биёед, ки ин духтар маро мекушад. Зуд биёед, зуд. Санам, падаратро инҷо нигоҳ карда наметавонӣ. Чаро наметавонистам? Нигоҳубин дорам ку? Бисёр хуб нигаҳ дорӣ. Бечораро дар як ҳоли бад нигоҳ дорӣ. Намебинӣ, ки ба ӯ чӣ кор кардӣ ту? Дар болояш як коса шӯрбои гарм рехтам. Чӣ шуд? Ӯ падари ман аст, ман аз ҳама хубтар ӯро мефаҳмам. Бале, бале, мефаҳмӣ. Болои сӯхта намакоб мепошӣ ту. Бечора чӣ гуноҳ дорад? Шумо чаро омадед? Бобои Қодир даъват кард, барои бурдани ӯ омадем. Не, падарамро ба ҳеҷ кас намедиҳам. Ӯ падари ман аст, бо ман меистад, ҳеҷ куҷо намебаред. Сӯхтам, наҷотам диҳед. Бобои Қодир, хуб ҳастӣ? Аробачаро биёр. Зуд аробачаро биёр. Ин телефонро ҳам дар ҷайбат гузор. Гир дастонатро, намегирӣ падарамро. Санам, ист. Зуд бошад. Э, набаред падарамро, гуфтам. Санам, ист, ором шав, лутфан. Барои баред маро аз инҷо. Зуд маро аз инҷо баред, зуд, зуд, зуд. Зуд бошед. Падарамро мебаранд, ту бошӣ инҷо истода, да? Ист, ист, Санам, ту инҷо интизор шав, ба ҳеҷ чиз даст нарасонӣ. Маро сар деҳ. Ҳайкун, чӣ истодӣ? Ист, ба ман даст нарасонӣ. Ҳайкун, тезтар, зудтар. Мо аз ин роҳ беҳуда куштанӣ будем. Ин кор лозим нест. Ӯ бо духтарам бисёр умр намебинад. Бардоред. Оҳистатар. Ой, ой. Ман мехостам падарамро нигоҳубин кунам. Эй ҷонам, медонӣ чӣ? Ист, каме шифо ёбад, баъд нигоҳубинаш мекунӣ. Онҳо ӯро хуб нигоҳ намекунанд. Ла ҳавла. Э, ман ба масҷид меравам. Мунтазир шав, ман ҳам меравам. Либосамро иваз кунам. Ё худоё. Бо ин премияи нафақавӣ ба куҷо меравам, а? Инҷо куҷост? Испания? Инҷо мешавад, дар инҷо зиндагӣ мекунам. Сардорам, ба шумо як пайғом омадааст. Пайғом гуфтӣ, аз кӣ? Бовар намекунед, вале аз Суқрот. Суқрот ми? Бале. Магар намурдааст ӯ? Пайғомро пеш аз мурданаш супорида будааст. Бачаҳо аз назар гузаронданд, дар болояш як навиштаҷот будааст. Навиштаҷот? Бале, баъди мурданаш ба шумо таслим шуданашро навиштааст. Хуб, кани бинам. Марҳамат, сардорам. Дар даруни чӣ бошад? Намедонам, сардорам, надидам. Шуд, тамом, метавонӣ ки равӣ. Майлаш. Чӣ гап аст, а? Ошно Суқрот аз он дунё ба ман пайғом мефиристад. Кани бинем, ин чӣ дорад? Лаънатӣ Суқрот кӣ будани ҷанговарро медонистааст. Ин маротиба аз дастам халосӣ надорӣ. Кани ниқобатро кашу рӯятро ба ман гардон, рӯятро нишон деҳ. Ҳазрати Ҳиҷрӣ? Ҷанговар Ҳиҷрӣ будааст. Ҳиҷрӣ чӣ алоқа дорад? Бале, хаёлӣ барои куштани Ҳиҷрӣ омада буд. Суқрот ки будани ҷанговарро медонистааст. Ҷанговар Ҳиҷрӣ будааст, ӯ инро медонист. Оҳ, Ҳиҷрӣ! Оҳ, ҳазрати Ҳиҷрӣ! Ин қадар вақт ту моро чӣ хел фиреб додӣ, а? Сардорам, як хабари бисёр бад дорам. Мутаассифона ба нафақа баромада наметавонем. Яъне нақшаҳои нафақамонро бояд каме ба қафо партоем, сардорам, чунки силоҳе ки Суқротро паронданд пайдо шуд ва дар болояш мисле ки шумо тахмин карда будед изи ангушти калтакелас аст. Сардорам, хуб ҳастед? Э вой, вой, сардорам, вой. Албатта аз нақшаи нафақа баромадан бисёр мушкил аст. Сабр кунед, кам монд, сардорам. Калтакеласро дастгир кунем, баъд ба нафақа меравем. Мерем дарвоз. Чӣ хел нафақа? Мо нафақа пафақаатро. Ҳар дуатон тамом шудед. Акнун ҳар дуатон дар дастам ҳастед. Ҳар дуяшон кистанд, сардорам? Левент, аввал кори калтакеласро тамом мекунем. Рафтем. Марда гуфте ду каса дастгирӣ мекунем, ӯра кира дар назар доштем, бифаҳмод? Ба номи Худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. Муҳтарам ҷамоат, ин амри маъруфи имрӯзаамон дар мавзӯи китоби муқаддаси Қуръон ва мӯъҷизаҳои он мебошад. Китоби Қуръон ин худ як мӯъҷизае ҳаст, ки аз ҷониби Парвардигори оламиён барои фарзандони одам ҳамчун роҳнамо ба воситаи хотами паёмбарон ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам фиристода шудааст. Ин китоб тасдиқкунандаи китобҳои пешин мебошад ва дар ин калом ҳеҷ иштибоҳот вуҷуд надорад. Тибқи оятҳои ин китоб, Қуръони Каримро Худованд дар шаби қадр ба паёмбар фиристод. Худованд дар сураи Оли Имрон ояти ҳафтум мефармояд: ӯ касе аст, ки ин китоби осмониро бар ту нозил кард, ки қисмате аз он оятҳои маҳкам, яъне равшан ва ошкор аст, ки асоси ин китоб мебошад ва ҳар гуна печидагӣ дар оятҳои дигар бо муроҷиат ба инҳо бартараф мегардад ва қисмате аз он муташобеҳ аст. Оятҳое ки ба хотири боло будани сатҳи матлаб ва ҷиҳатҳои дигар дар нигоҳи аввал эҳтимоли гуногуне дар он меравад, вале бо таваҷҷӯҳ ба оятҳои маҳкам тафсири онҳо ошкор мегардад. Аммо онҳо ки дар дилҳояшон каҷравӣ аст, ба дунболи оятҳои муташобеҳанд то фитнаангезӣ кунанд ва мардумро гумроҳ созанд ва тафсири нодурусте барои онҳо металабанд, дар ҳоле ки тафсири онҳоро ғайр аз Худо ва росихони дар илм намедонанд. Онҳо ки ба дунболи фаҳму дарки асрори оятҳои Қуръон дар партави илму дониши илоҳиян мегӯянд: мо ба ҳамаи он имон овардем, ҳама аз тарафи Парвардигори мост ва ғайр аз соҳибони ақл мутазаккир намешаванд ва ин ҳақиқатро дарк намекунанд. Китоби Қуръон ин охирон ҳукми Худо барои бандагонаш то рӯзи маҳшар мебошад ва дар он ҳеҷ тағйироте ворид нагардида ва нахоҳад гашт. Далели ин гуфтаҳо Худованд дар сураи Ҳиҷр ояти нуҳум мефармояд: мо Қуръонро нозил кардем ва мо бо таври ҳатмӣ нигаҳдори он ҳастем. Ҳамчунин Худо дар оятҳои 41 ва 42 сураи Фусилат мефармояд: Касоне ки ба ин зикр, яъне Қуръон, ҳангоме ки ба суроғашон омад кофир шуданд, низ бар мо махфӣ нахоҳад монд. Ва ин китобе аст ҳатман шикастнопазир, ки ҳеҷ гуна ботиле на аз пеши рӯ ва на аз пушти сар ба суроғи он намеояд, зеро аз сӯи Худованди ҳаким ва шоистаи ситоиш нозил шудааст. Ҳар касе аз китоби Қуръон пайравӣ мекунад, ӯ ба чизе ниёзманд нест ва он касе ки аз пайравии он даст мекашад, паноҳгоҳе надорад. Пас аз китоби Худо ва ҳукмҳои он пайравӣ намоед. Олим ва ситорашинос бо номи Аднан Шариф, ки дар Аморати Муттаҳидаи Араб зиндагонӣ мекунад, дар мавзӯи якумин кайҳоннавард Юрий Гагарин як мақолаи илмии аҷиберо дар таърихи одамизод нашр намуд. Худованд оиди якумин инсони кайҳоннавард дар Қуръони Карим 1400 сол пеш ин ҷониб хабар дода буд. Далели гуфтаҳояш оятҳои 12 то 15 сураи Ҳиҷр мебошанд, ки ин оятҳои Қуръони Карим баъд аз 1400 сол барои одамизод тафсири худро пайдо намуд. 12 апрели соли 1961 дар таърихи одамизод якумин маротиба Иттиҳоди Шӯравӣ, яъне СССР, кайҳоннавардеро бо номи Юрий Гагарин ба кайҳон фиристод, ки ин як мӯъҷизае буд барои инсоният. Юрий Гагарин бо муваффақият ба кайҳон баромад, заминро аз боло мушоҳида карда дар ҳайрат афтод ва ин суханҳоро ба забон овард: ин чӣ аст ки ман мебинам? Моро чашмбандӣ карданд, балки мо сартопо сеҳр шудаем. Он чиро ки бо чашми худ медид бовараш намеомад. Фикр мекард ки ҳамаи ин дар хоб аст ва сеҳру ҷоду аст. Суханҳоеро ки Юрий Гагарин баъд аз дидани замин аз кайҳон ба забон овард, тариқи асбобҳои радиошунавонӣ аз замин сабт гардиданд. Акнун менигарем ба ояти 14 ва 15 сураи Ҳиҷр. Худованд дар ояти 14 ва 15 сураи Ҳиҷр мефармояд: ва агар даре аз осмон барои онон бикушоем ва онҳо пайваста дар он боло раванд, боз мегӯянд моро чашмбандӣ кардаанд, балки мо сартопо сеҳр шудаем. Ҳар сухане ки Юрий Гагарин ба забон овард ва тариқи асбобҳои радиошунавонӣ аз замин сабт гардиданд, Худованд 1400 сол пеш дар Қуръони Карим инро зикр намуда буд. Ин аст мӯъҷизаҳои Қуръон. Бубинед, Худованд дар ояти 12 ва 13 сураи Ҳиҷр мефармояд: мо инчунин ва аз ҳар тариқи мумкин Қуръонро ба даруни дилҳои муҷримон роҳ медиҳем, аммо бо ин ҳол онҳо ба он имон намеоваранд, вале пеш аз ин имон доштанд. Равиши қавмҳои пеш низ чунин буд. Соли 1961 дар Иттиҳоди Шӯравӣ сохти давлатдории коммунистӣ фаъолият мекард ва он нафароне ки дар маркази кайҳонавардии Шӯравӣ кор мекарданд мусалмон набуданд. Пеш аз инқилоби октябр дар давлатҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ҳам колисоҳо ва ҳам масҷидҳо мавҷуд буданд, ки инсонҳо озодона тоату ибодат мекарданд, аммо баъдан ҳамаи инро мамнӯъ карданд. Амиқ ва дақиқ оятҳои 12 ва 13 сураи Ҳиҷр ба ин гардишҳои инқилоб тааллуқ дорад, ки пеш ба Худо имон доштанд, аммо баъдан рӯ гардониданд. Ин мӯъҷиза ва пешгӯии Қуръонро як нашриёт хост, ки тариқи рӯзнома нашр намояд, аммо роҳбарони он замон иҷозат надоданд, ки садои Юрий Гагарин ва далелҳои Қуръони Карим дастраси мардум гарданд. Чун ин мӯъҷизаи Қуръони Каримро чанд сол пеш ба як собиқ корманди маркази кайҳонавардӣ нақл мекунанд, ӯ мегӯяд: ростӣ ман на танҳо аз суханҳои Юрий Гагарин, ки тасдиқи он ояти 15 сураи Ҳиҷр мебошад, дар ҳайрат афтодам, балки ояти 14 сураи Ҳиҷр барои ман ҳайратовартар аст. Худованд дар ояти 14 сураи Ҳиҷр мефармояд: ва агар даре аз осмон барои онон бикушоем ва онҳо пайваста дар он боло раванд. Бубинед, ҷамоати азиз, Худованд мефармояд: ва агар даре аз осмонро барои онҳо бикушоем. Бо диққат бошед, дари осмонро барои онҳо бикушоем чӣ маъно дорад? Ин корманди маркази кайҳонавардӣ мегӯяд: дар ҳақиқат осмон дарҳое дорад, ки мо онҳоро солҳои дароз таҳқиқ карда пайдо намудем. Чун ин суханро аз Қуръони Карим мехонам, боварам намеояд. Баъдан илова мекунад: агар киштии кайҳонӣ аз роҳе ки мо дар осмон пайдо кардем ба андозаи кӯтоҳе каҷ равад, вориди осмон намегардад. Ҳамчунин кайҳонавардон низ ҳангоми бозгашт тариқи он дарҳои кушодаи осмон поён меоянд. Дар сурате ки ба андозае аз он дарҳо каҷ раванд, осмон онҳоро ба боло тела медиҳад ва поён омада наметавонанд. Ин аз мӯъҷизаҳои Қуръони Карим, бародарон. Баъзе оятҳояш ҳазорсолаҳо баъд тафсири худро пайдо менамоянд. Худованд медонист, ки рӯзе ба инсоният илме медиҳем, ки аз замин берун мераванд ва чун заминро аз кайҳон мушоҳида мекунанд, боз мегӯянд: магар мо дар хоб ҳастем ё моро ҷоду кардаанд. Имрӯзҳо ҳамаи мо чун шиноснома ё ягон ҳуҷҷат мегирем, мақомотҳо изи ангуштҳои моро тариқи асбобҳои компютерӣ насб менамоянд. Ҷамоати азиз, изи ангушти ҳар инсон гуногун аст. Дар ҷаҳон нест инсоне, ки изи ангушташ ба якдигар монанд бошад. Аз ҳар нафар гуногун аст изи ангушташ. Ин мӯъҷизаи одамиро чандин сол пеш ифшо карданд. Аммо Худованд дар Қуръони Карим дар ояти 1 то 4 сураи Қиёмат мефармояд: савганд ба рӯзи қиёмат ва савганд ба нафси лаввома ва виҷдони бедору маломатгар, ки рӯзи растохез ҳақ аст. Оё инсонӣ мепиндорад, ки ҳаргиз устухонҳои ӯро ҷамъ нахоҳем кард? Оре, қодирем, ки ҳатто хатҳои сари ангуштони ӯро мавзун ва мураттаб чӣ гунае ки буд дубора барқарор созем. Дар ояти 4 ин сура Худованд 1400 сол пеш фармудааст, ки ҳатто изи ангуштҳои инсонро дубора чӣ гунае ки буд бо он гуногунӣ ва нозукиаш барқарор месозем. Инҳоянд мӯъҷизаҳои қуръонӣ. Ҳамчунин Худованд дар сураи Раҳмон ояти 19 то 21 мефармояд: ду дарёи мухталиф, шӯру ширин, гарму сардро дар канори ҳам қарор дод, дар ҳоле ки бо ҳам часпида ҳастанд. Дар миёни он ду барзахе аст, ки яке бар дигаре ғалаба намекунад ва ба ҳам омехта намешаванд. Пас кадом яке аз неъматҳои Парвардигоратонро дурӯғ мешуморед? Ҷамоати азиз, дар сайёраи замин ду дарёи бо ҳам часпидаи калоне мавҷуд аст, ки байни онҳо пардае қарор дорад. На оби онҳо бо ҳам омехта мешаванд ва на ҷондорҳои обиашон. Тафсири ин ояти Қуръони Каримро олими машҳур ва баҳрнаварди фаронсавӣ Жак Ив Кусто дар соли 1962 ифшо намуд. Ӯ мегӯяд: ҳангоми дидани ин манзара боварам намеомад, ки чунин чизе мавҷуд аст дар рӯи замин. Ин як мӯъҷизае аст, ки сарҳади қонунҳои физикӣ ва кимиёвиро убур кардааст ва ақли одамӣ дар баробари ин мӯъҷиза нотавон аст. Он баҳрнавар баъдан ба қаъри ин дарёҳо поин шуд ва ифшо намуд, ки ду дарёи бо ҳам часпида на обҳояшон бо ҳам омехта мешаванд ва на ҷондорҳои обиашон. Мегӯянд, чун ин мӯъҷизаи Қуръони Каримро ба он олим нишон доданд, бовараш намеомад ва баъдан дини исломро қабул намуд. Қуръон ин як китоби пурасроре аст, муҳтарам ҷамоат, ки ба тамоми саволҳои инсоният ҷавоб медиҳад. Худованд дар сураи Бақара ояти 23 мефармояд: ва агар дар бораи он чӣ бар бандаи худ паёмбар нозил кардем, яъне Қуръон, шаку тардид доред, ҳадди ақал як сура монанди он биёваред ва гувоҳони худро ғайр аз Худо барои ин кор даъват кунед, агар рост мегӯед. Худованд ба онҳое ки ба ин китоб шаку шубҳа доранд мефармояд: агар ростгӯ ҳастед, пас як сура мисли сураҳои Қуръони Карим навишта кунед. Ҷамоати азиз, вақти намоз ҳам наздик шуд. Мӯъҷизаҳои Қуръони Карим беканор аст, аммо ман мухтасар чанд ояти онро барои шумо шарҳ додам. Худо хоҳад дар мавъизаҳои оянда ин мавзӯъро кушоду васеътар барои шумо баён месозам. Боқӣ Худованд нигаҳдори ҳамаи шумо бошад. Омин. Омин. Занакҷон, латифаро гӯш кун. Зан ба мардакаш мегӯяд, ки ба зодрӯзат чӣ тӯҳфа кунам? Мардак, то ҳамон латифа хондана хезед, равед собуну айна биёред, ман қолинҳоро шӯям. Собуну айна биёрам, қолин мешӯӣ? Бале. Охир занак, биёмон ҳамин қолиншӯиятро. Маротибаи гузаштаам ҳамин қолинҳоятро нашушта будӣ. Боз ҳамин қолин мешӯӣ, гурдаи чапи дармандат дард мекунад. Як моҳ грипп касал, боз як моҳи дигар гурдаи дармандатро табобат кардем. Мардак, пеш аз тӯи фарзандамон ин қолинҳоро нашӯем намешавад. Бо ин қолинҳои чиркин дар пеши мардум шарманда мешавем. Қолинҳоро ҳатман шустан лозим, занакҷон. Албатта. Ҳоло ман ба ширкати қолиншӯии Намад занг мезанам ба рақами 3 то 5 50 60 70. Боз борон меборад, як ҳафтаи дигар мемонад, мардак. Ин ширкат новобаста аз обу ҳаво қолинҳоро тоза хушбӯй шуста боз ба хона меоранд бо нархи арзону дастрас. Мардакҷон, набошад тезтар занг занед, биёяд. Алло, салом алейкум. Ин ширкати қолиншӯӣ намад аст? Алло, мардакҷон, ин таърифҳои кардаатон рост будааст. Қолинҳо тоза, хушбӯй. Албатта, боз ба ин нигоҳ накарда ку бурда оварданаш ройгон будааст. Албатта, боз худатон биёед, мебинед. Ҳар дуяшон гуфта киро дар назар доштед, акаунал? Левент, ҷанговар ки аст медонам, писарам. Ё бисмилло, акаунал, бугу ҷанговар кира, виҷдони солим ягон каса намегум. Аввал калтакеласро дастгир кунем, баъдам ба ту мегӯям. А мардак ҳозир бо даво 100%. Бугу охи. Лаққӣ ҳастӣ, барои ҳамин паррандаро аз даст медиҳем. Аммо танҳо ҳаминашро ба ту мегӯям, Левент. Ҷанговар аз касони наздики мо аст, ту ӯро хуб мешиносӣ. Сардорам, шумо қасди куштани маро доред? Мехоҳед ки ман аз касали инфаркт мурам? Аз барои худо бигӯед ки ки аст ҷанговар. Писарам, каме сабр кун, мефаҳмӣ. Ё худоё, боварам намеояд, сардорам. Шумо ба ман боварӣ надоред? Не, боварӣ дорам, аммо ман ба забони сергапи ту боварӣ надорам. Ё худоё, бисёр хандаовар. Ё худоё, девона мешавам. Ки бошад ин ҷанговар? А мегӯй шиноси худмона и паданалат ки боша? Камтар фикр кунам ҳозир. Мегӯм домулло Азми девона набоша. Момин вайро. Тулин, Тулин набоша. Ҳа, Тулин. Наход ҷанговар занак боша. Якада биё поле чудес наки, бугу ки ҷанговар. Ин корро ҳам ҳал кардем. Ҷонам, биё рафта барои моҳи асаламон чипта гирем. Дарҳол. Чӣ шуда бошад? Таслим шав, калтакелас. Язна, чӣ кор мекунӣ? Шӯхӣ мекунӣ? Гуфти Зиёро дигар дастгир намекунӣ ку? Дар гузашта буд, Зуҳро. Акнун ба маҳбас меравад. Чӣ шуда, Сонал? Боз мисли гузашта шудем. Чӣ мехоҳӣ? Раҳоям кун. Гап назан. Силоҳе ки Суқротро парронда будӣ ба даст овардем, беақл. Напарронда будам, Унал, худамро муҳофизат кардам. Худат ҳам медонӣ ку. Ин корро накун, илтимос. Монеи хонадории мо ва Зуҳро нашав. Аз маҳбас баромада хонадор мешавӣ. Албатта, агар зинда монӣ. Парво накун. Бармегардам, Зуҳро. То вақте ки зиндаам, дилам барои ту метабад. Наздик шав. Шуд, бигир. Наздик биё. Дастонашро бибанд. Ист, табла, ист! Е, номар бес нагрез! Я, гурез! Зиёро ёрӣ доданам дар кор. Танҳо туро не, ҳамкоратро низ дастгир мекунам. Ҳамкорат кист медонам. Кадом ҳамкор, Унал? Ман танҳо кор мекунам, магар намедонӣ? Ҷанговар кас медонам хазанда. Баъди ту ӯро ҳам дастгир мекунам. Ҷанговар хати картакала чи алоқамандӣ дора кана? Хай бугӯ ки мо ҳам бифаҳмем ака. Чиҳо мегӯӣ? Ҳардуяшон якҷой кор мекунанд, ҳамкор ҳастанд. Ҳа мардак мемри ки бугӯ ҷанговар кия? Э гум шав дав. Ҳайру чанд будавом ака? Исто! Ҳиҷрӣ, барои ифтор бисёр як дастархони зебо оростаам. Барои ту беҳтарин шириниҳоро пухтаамам. Вай, шарт нест ки беҳтарин ширинӣ омода кунӣ. Охир дар озмуни кадбону иштирок намекунӣ ку. Хӯрдан шавад бас аст. Бо ман шарт мекунӣ? Тавба, астағфируллоҳ, шарт кардан ҷоиз нест. Уф, Ҳиҷрие. Куҷо шуд? Куҷо шуд? Левент, ту ба он тараф рафт. Ман якавна, лекин тарсидам, ман брат намегардам. Таслим шав бешараф. Онар, Онар, беақлӣ накун. Раҳо кун раван, ман гуноҳ надорам. Онар. Онар. Сардорам! Сардор, ман парондӣ. Ҳаётро цоқ карда келаст. Ман напарондам, лаин. Сардорам, сардорам, сардорам. Сардорам, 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 илтимос, хита ба даст бигӣ шерина. Илтимос, агар шумо бимред, Левента сағира мекунед. Ман орзу доштам ки села намегирам, дар туем шуморо даъват мекунам. Агар бачадор мешидам, ношам ҳунар мемондам, сардорам. Мардак чӣ овозад намебароя каунал? Сардорам. Сардор, кори Унал тамом. Офарин, кори хуб кардӣ.